дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид, роҳбари дафтари зидди террористии созмони милали муттаҳид Владимир Воронков мулоқот намуданд. Антонио Гутерриш дар конфронси байналмилалии мубориза бо терроризм дар душанбе чолишҳо дар марзҳо ва ҷиноятҳои созмонёфтаро таҳдид ба ҷаҳони муосир номид. намоишгоҳ ярмаркаи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2022 баргузор мекардад. баррасии рафти таъмини иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, пешгӯии обу ҳавошиносон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри душанбе дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз таҳарруки террористон бо муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид, роҳбари дафтари зидди террористии созмони милали муттаҳид Владимир Воронков мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот масоили ҳамкории тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он ва натиҷаҳои кори конфронси сатҳи баланди мубориза бо терроризм мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. роҳбари давлат изҳори умед карданд ки натиҷаҳои раванди душанбе ки самараи иқдоми муштараки тоҷикистон ва созмони милали муттаҳид аст, минбаъд низ ба таҳкими ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ дар мубориза бо хатару таҳдидҳои афзояндаи терроризм ва ифротгароӣ хизмат хоҳад кард. ҷонибҳо зимни мулоқот вобаста ба афзоиши таҳдидҳо ба амнияти минтақа аз ҷумла густариши терроризм, экстремизм, тундгароии динӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва силоҳ, инчунин дигар намудҳои ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ андешидани тадбирҳои мушаххасро ба мақсад мувофиқ шумориданд. дар асоси оинномаи созмони милали муттаҳид вазифаи мо он аст ки таҳаммулпазирӣ ва муносибатҳои неки ҳамсоягиро дар таъмини амнияти сарҳад, ҳуқуқи инсон, убуркунандагони сарҳадҳо ва муҳоҷирон ба роҳ монем, гуфт дар паёми видеои худ дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз таҳарруки террористон дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш. ба гуфтаи Гутерриш, чолишҳо дар марзҳо аз ҷумла ҷиноятҳои созмонёфта таҳдид ба ҷаҳони муосир мебошанд. созмони милали муттаҳид ва дигар ташкилот роҳҳои ҳалли муштараки ҳамоҳангшуда пешниҳод мекунад. ин аз мо талаб мекунад ки ба таври дастаҷамъона назар ба сабабҳои аслию дигар омилҳои тундгароиро дарк кунем. созмони милали муттаҳид ӯҳдадор аст ки зимни ҳамкорӣ бевосита ва якҷоя барои сулҳ, рушди устувор ва ҳуқуқи инсон дар Осиёи марказӣ ва берун аз он фаъолият барад, илова намуд дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. аз санаи 27 то 30 октябри соли ҷорӣ дар маҷмаи давлатии Кохи Борбад намоишгоҳи ярмаркаи байналмилалии универсалии Тоҷикистон 2022 баргузор мегардад. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар намоишгоҳ ширкатҳо аз Тоҷикистон, Россия, Ӯзбекистон, Олмон, Покистон, Эрон ва Туркия ширкат мекунанд. палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ширкатҳои молистеҳсолкунанда ва хизматрасонии ватаниро барои ширкат дар намоишгоҳ ва муаррифии молу маҳсулоти худ даъват мекунад. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд машварати кории раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид ки дар он рафти таъмини иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. раиси вилоят машваратро ифтитоҳ намуда қайд кард ки ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин фармони президенти мамлакат аз 3 сентябри соли 2022 таҳти рақами 451 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ дар вилоят маъракаи даъвати ҷавонон идома дорад.
сипас вобаста ба рафти таъмини иҷрои нақшаи давлати тирамоҳии соли равон комиссари ҳарбии вилоят Мирзозода Давлатшо гузориш дод. Мавсуф таъкид намуд ки даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси фармони роҳбари давлат ва қарори дахлдори раиси вилоят ҷараён гирифта. То имрӯз нақшаи давлат 45% иҷро шудааст. қайд карда шуд ки хизмати ҳарбӣ қарзи шаҳрвандӣ ва инсонии ҳар як ҷавонмард буда, ҷавонон бо эҳсоси ватандӯстӣ ва муҳаббат ба халқу ватан барои хизмат омодагии худро изҳор дошта ба комиссариатҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳо ҳозир шуда истоданд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо таҳлили вазъ аз комиссари ҳарбии вилоят ва раисони як қатор шаҳру ноҳияҳо пурсиш ба амал оварда барои ислоҳи камбудиҳои мавҷуда супоришҳо дод. дар назди масъулин ҳамзамон барои вусъат бахшидани фаъолият дар самти таъмини иҷрои нақшаи давлати тирамоҳӣ ҷонок намудани фаъолияти комиссияҳои давлатии шаҳру ноҳияҳо дар ҳамкорӣ бо фаъолон, вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ, вакилони халқ, раисони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, вакилони ҷамъиятҳо ва раисони маҳаллаҳо ва дар маҷмӯъ сари вақт иҷро намудани талаботи қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ вазифагузорӣ карда шуд. мутобиқи пешгӯи обу ҳавошиносон имрӯз дар ҷумҳурӣ ҳавои номусоид боқӣ мемонад. бо сабаби воридшавии анбӯҳи ҳавои сарду намнок дар ноҳияҳои водигӣ пасшавии ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 8-10 дараҷа дар назар аст. дар вилояти суғд ҳаво қисман абрнок шуда дар водиҳо борони кӯтоҳ муддат меборад. дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ бориши борон ва барф ва дар баъзе ноҳияҳо борони бошиддат меборад. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр, дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддати то 13-18 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 1-6 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 0-5 дараҷа гарм, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои абрнок дар назар буда дар водиҳо борон меборад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф, дар баъзе ноҳияҳо борони бошиддат пешгӯӣ мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрнок дар назар буда рӯзона дар баъзе ҳолатҳо борони бошиддат меборад. шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 метр, дар баъзе ҳолатҳо бо шиддати то 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 10-12 дараҷа ва рӯзона 13-15 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.